салом, ман Шалой Гулхоҷа ахбори рӯзи душанбе 24 октябрро аз студияи радиои Озодӣ аз шаҳри Прага тақдим мекунам. Сархати баъзи хабару гузоришҳои муҳим. نیروهای دولتی عراق با کمک کردها و ائتلاف بین‌المللی دهات گرد و اطراف مفصل را اشغال نموده از 3 سمت به بزرگترین قرارگاه گروه افراطی دولت اسلامی نزدیک می‌شوند. و سازمان‌های بین‌المللی بر این نظرند که دختران توجیک به توجه و دستگیری بیشتری والدان نیاز دارند. اعلان چنین آزمون در بین پدران برای ما مهم بود تا بفهمیم که تا چه حد پدران برای دستگیری دختران خود توجه می‌کنند. президенти Тоҷикистон бо раиси тозатаини Кумитаи амнияти миллии Қазоқистон дар душанбе мулоқот намудааст. Эмомалӣ Раҳмон бо Карим Масимов рӯзи 24 октябр вазъу дурнамои ҳамкории байнидавлатӣ ва ниҳодҳои амниятиро баррасӣ карданд. Дар ин мулоқот мубориза бар зидди терроризм, ҷиноятҳои муташаккили фаромиллӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва таъмини сартосарии амнияти миллӣ дар Тоҷикистону Қазоқистон баҳс шудааст. Карим Масимов қаблан нахуст вазири Қазоқистон буд ва ахиран раҳбари Кумитаи амнияти миллии ин кишвар таъин гардид. ҳизби социал-демократи Қирғизистон аз эътилофи ҳукмрон дар парлумони ин кишвар берун шуд ва бо ин кабинети нахуст вазир Суранбой Ҷинбековро дар ростои истеъфо қарор дод. Исо Умурбеков, раиси ҷинои ҳизби социал-демократ, рӯзи 24 октябр гуфт, тасмими берун шудан аз эътилофи 6 ҳизб бинобар мавқеъҳои ошинопазир гирифта шуд. Ба ин ҳизб то интихобаш ба мақоми президентӣ Алмузбек Отамбоев раҳбарӣ мекард. Бинобар қонуни асосии Қирғизистон бо берун шудани як ҳизб эътилоф аз байн меравад ва ҳукумат ки бар пояи ин эътилоф таъсис ёфтааст истеъфо медиҳад. Ҷинбеков моҳи апрели соли равон ба дунболи истеъфои Темир Сариев ҳукумати навро таъсис дод ва нахуст вазир шуд. Акнун президент Отамбоев дар муддати 3 рӯз бояд аз ҳизби парлумонӣ дархост кунад ки эътилофи навро созмон диҳад. нигоҳе меандозем ба вазъи Ироқ. Нирӯҳои давлатии ин кишвар дар шимоли Мавсил ҷамъ шуда барои ҳамлаи дастаҷамъӣ аз самтҳои мухталиф ба ин шаҳри зери назорати гурӯҳи ифротии давлати исломӣ омода мешавад. таҳаввулоти ахири Мавсилро ҳамкорамон Кайумарси Атто шаҳр медиҳад. نیروهای عراقی در شهرک تلکیف 20 کیلومتری مفصل قرار داشته از 3 سمت به مفصل نزدیک می شوند. هواپیماهای عراقی منطقه ها را شدیداً بمباران کردند. به نوشته خبرگزاری ریترز، سربازان واحدهای کردی پشمرگه و نیروهای دولتی عراق پیوسته از سمت‌های جنوب، جنوب و شرق، شرق و شمال و شرق به مفصل نزدیک می شوند. از زمان آغاز عملیات در هفته گذشته 800 عضو گروه افراطی دولت اسلامی به اسارت افتاده است. این چنین 70 دهه و 1700 کیلومتر مربع زمین گرد و اطراف مفصل به تصرف نیروهای دولتی عراق گذاشتند. روز یکشنبه نیروهای عراقی و پشمرگه که از هوا زیر حمایت ائتلاف بین المللی قرار دارند تا 9 کیلومتری شمال مفصل پیشرفت نمودند. مسعود برزانی، رهبر منطقه مختار کردستان عراق، به وزیر دفاع آمریکا اش کارتر ابراز داشت که سربازان کرد شهرک بشیقه واقع در 24 کیلومتری شمال مفصل را اشغال نمودند. نیروهای دولتی عراق باشد روز یکشنبه شهر استراتژی برتله واقع در 12 کیلومتری شرق مفصل را تحت تصرف درآوردند. барномаро бо гузоришҳо аз Тоҷикистон идома медиҳем. дар шаҳри Кулоб бузургтарин беморхонаи муосир ба сармояи давлати Олмон бунёд хоҳад шуд. ба қавли масъулони соҳаи тиб дар Кулоб, ин ягона беморхонаи бузург дар вилояти Хатлон хоҳад буд ки метавонад дар сатҳи кишвар ва берун аз он хадамоти беҳдоштиро ба роҳ монад. ҳамкорони мо мегӯянд то кунун мардуми ин минтақа асосан ба пойтахти кишвар барои ташхис ва табобат мерафтанд. سال آینده در اینجا در شهر کولاب ساختمان بزرگترین شفاخانه شروع می شود. شفاخانه که به بیشتر از 1 میلیون مردم منطقه کولاب خدمت می رساند. در ریاست تندرستی شهر گفتند کارهای اساسی ساختمانی تابستان سال 2017 آغاز می شود. ساکنان می گویند منطقه که شفاخانه هایش اکثرا از زمان شوروی میراث ماندند جوابگوی طلبات نیستند. امروز مردم دیگر با اون دستگاه‌های کهنه شوروی و یا دیگر دستگاهی که امروز علاقه شکل کاملی اون شکل نوی اون برآمده است اختراع شده است دیگر با اون احتیاج دارد و با اون مثلا دستگاه کهنه احتیاج ندارند. پول بنیادی شفاخانه را آلمان می‌پردازد و اینجا یک مرکز طبابت بیماری‌های روحی و نرکولوژی برای معالجه 120 نفر هم خواهد داشت. ساکنان کلاب تا حال مجبور بودند
بیماران خود را برای طبابت به دوشنبه برند، زیرا در شفاخانه‌های شهر امکان طبابت بیماری‌های جدی وجود ندارد. بیمارخانه برقرار شود ما باز بیشتر دوستان میشیم، چون که من فرزندی دارم که با اسم داوود در بیمارخانه قریه گلرمغرور توبت کردن بودم. چقدر مبلغ بسیار مصرف کردیم، میخواهیم که همین بیمارخانه برقرار شود. ما راه دور طی نکرده با همین بیمارخانه توبت کردیم. بیمارستان نو در مساحت 4 گکتار که میلیون‌ها دلار برای ساختمانش خرج می شود، تولدخانه، بخش احیاگری، جراحی و مرکزی تشخیص و معاینه خواهد داشت. قرار است ساختمان آن سال 2018 به پایان رسد. парасторӣ ва таъмини иҷтимоии волидайни барҷомонда аз сӯи фарзандон аз арзишҳои ахлоқиест ки дар тоҷикистон ба сурати умум то ҳол риоят мекардад. вале бо ин ҳам мавридҳои худдории фарзандон аз нигоҳубини волидайн ба чашм мерасад. аз ҷумла бечорагиву дармондагӣ як модари солмандро дар вилояти хатлон пушти дари додгоҳ бурдааст, то аз рӯи қонунӣ аз фарзандаш кӯмакпули ҳатмӣ талаб кунад. منم اون بچم بوده کلون کردم هم قفصن برای سوندم خوندار کردم اکو بگم یادم کن گم نمیکنه گوش نمیکنه. مادر 82 ساله تاجیک از دادگاه خواسته است برای پرستاریش از فرزند کلانی او نظام شمس‌الدینوف کمک مالی حتمی معین کند. عرض کردم من به عالمم که من خودم اپاچه موندگه عدس موندگه گفته عرض کردم بعد هم سجده کرد 70 پول. بیبی سنگین که در جوانی شوهرش را از دست داده است 6 فرزند را به وایه رسانیده است. 2 نفرشان در جنگ داخلی کشته شدند، بقیه زنده‌اند، ولی کلانی به گفته پیرزن او را فراموش کرده است. نظام شمس‌الدینوف گفت نگاهبین مادر قرض فرزندی است و او قرار دادگاه را اجرا می‌کند. در دادگاه قبادیان گفتند حقی که از پسر برای مادر تعیین کردند با نظر داشت وضع مادی فرزند است. ҳалнома қабул карда шуд, инчунин айсоби фарзанди номбурда Шамсиддинов Низом ба андозаи 70 сомонӣ алимент муқаррар карда шуд ва инчунин айни замон иҷрои широ дар зиммаи иҷрочиёни суд мебошад. бар асоси моддаи 88 кодекси оила фарзандон ӯҳдадоранд дар ҳаққи волидони муҳтоҷ ғамхорӣ кунанд, вале кам шудааст ки додгоҳ фарзандеро барои нигоҳубини волидайн маҷбур созад. тоҷикистон ғамхорӣ дар ҳаққи волидайнро қарз медонад, аммо ба гуфтаи созмони Help Age International муносибат ба волидони кӯҳансол солҳои ахир бадтар шудааст. онҳоро танҳо мегузоранд, пулашонро мегиранд ва ё латокӯб мекунанд. сабаб камбизоатии фарзандон, муҳоҷирати корӣ ва ҳамин гуна кам шудани меҳр ба падару модар будааст. дар адабандии Help Age International дар бораи некуаҳволии пиронсолон дар соли 2015 тоҷикистон ки бештар аз 400,000 пирамарду пиразан дорад, дар мақоми поёни 52-ум қарор гирифтааст. ин шикояти модари солхӯрда аз бетафовутии писар дар нисбати рӯзгори вазнинаш дар ҳолест ки маъмулан тоҷикон писарҳоро ҳамчун гарави ҳаёти осуда дар пиронсолӣ мебинанд. дар нисбати духтарон аксаран таъбири маъмулие ки духтар моли мардум аст истифода мегардад ва бештар ба соҳибмаълумот кардани писарон афзалият дода мешавад. бо вуҷуди амалӣ шудани барномаҳои зиёди давлатӣ дар мавриди баробарҳуқуқии марду зан дар тоҷикистон, вале то ҳанӯз нақши зан дар рӯстаҳо фаротар аз иҷрокунандаи корҳои хона нарафтааст. бар замми ин асосан духтарон ба фармони падар хонадор мешаванд ва теъдоди онҳое ки талоқ гирифтаву баъдан бинобар камсаводӣ сарбори падар шудаанд кам нестанд. аммо як озмуне ки ахиран дар душанбе ҷамъбаст шуд, падаронеро ҷамъ овард ки дар пешрафти духтаронашон нақши муҳим доштанд. вақте ки 6 сола шуд моро ба мактаб бурдем, ба мактаби 89-и шаҳри Душанбе. рости гап дар аввал гуфтанд ки духтарча шумо кирогардиш кинтар аст, биед дар хона муаллима гирифта дар хона дарс кунем. шукрона духтари Гулаҳмад Сатторов бо маризии вазнин фалаҷи кӯдакона ба дунё омадааст. оддитарин ҳаракатеро ки кӯдакони дигар ба осонӣ анҷом медиҳанд, шукрона бо мушкилоти зиёд иҷро мекунад. барои мисол ӯ танҳо дар 5 солагӣ ба роҳ рафтан шурӯъ кард. қариб забони англисиро бо ӯ гап заданро ёд гирифтаам. ман аз вай мепурсам, савол медиҳам, вай ҷавоб медиҳад. ҳоло шукрона 17 сол дорад. ӯ дар синфи 9-уми мактаби маъмулӣ таҳсил дорад.
падараш мегӯяд баъзан барои тайёр кардани дарсҳо ба духтараш кӯмак мерасонад. аммо на ба он хотир ки духтараш дар хондан мушкилӣ мекашад, балки худаш мехоҳад чизҳои наверо ёд бигирад. миннатдорӣ мекунам ба тавочам ки мара мисол маюбам бошам, маюбис намекунам, барое ки дар байни мисол бародари солим дорам, апаи солим дорам, ҷанои солим дорам ки онҳо маро маюб намегӯянд. ба ҷуз аз таҳсил ва машқҳои варзишӣ, Шукрона ҳамчунон корҳои хонаро низ анҷом медиҳад. тақрибан 1 моҳ пеш падари Шукрона дар бораи озмуни «Ман бо духтарам мефахрам» огоҳ шуд ва ба ин озмун аксеро фиристод ки бо духтараш дарс тайёр мекунад. ба гуфтаи Гулаҳмад Сатторов, ӯ воқеан бо духтараш ифтихор дорад ва мехоҳад барои дигар падарону духтаронашон намуна бошад. дар озмун Шукрона бо падараш ҷоизаи таваҷҷӯҳи тамошобинонро соҳиб шудан ва планшет тӯҳфа гирифтанд. падарон дар рушди духтаронашон нақши бориз доранд. аз ин хотир эълони чунин озмун дар байни падарон барои мо муҳим буд, то бифаҳмем ки то чӣ ҳад падарон барои дастгирии духтарони худ таваҷҷӯҳ мекунанд. Готовы, заинтересованы поддержать своих дочерей в жизни. барои дарс хондани Шукрона планшет зарур аст, зеро ӯ мехоҳад соли оянда ба донишгоҳ дохил шавад. дар ин озмун дар маҷмӯъ беш аз 100 нафар ширкат доштанд. падарон дар ҳикояҳои худ аз он қисса мекарданд ки чӣ тавр духтаронашон дар зиндагӣ муваффақ шудаанд ва чӣ гуна худи онҳо дар ин роҳ барояшон кӯмак расонидаанд. Гулаҳмад Сатторов ҳам мегӯяд ҳама корро анҷом хоҳад дод то духтараш ба орзуҳояш бирасад. дар яке аз ноҳияҳои вилояти Суғд даҳо хонаводае ба сар мебаранд ки рӯзгори аксари онҳо аз замони қадим тариқи оҳангарӣ таъмин мешавад. агарчи суқути шӯравӣ, баста шудани марзҳо миёни ҳамсоя кишварҳо ва ҳамчунин дар бозорҳо зиёд шудани моли чинӣ ба ривоҷи ин ҳунар то андозае таъсири манфӣ гузошт, вале то ҳанӯз маҳсули дасти оҳангарони аштӣ миёни муштариёни огоҳ арзиши баланд дорад. дар як ҳамоише ки дар шимоли Тоҷикистон баргузор шуд, оҳангарони касбӣ на танҳо ҳунари худро ба намоиш гузоштанд, балки ба шогирдонашон ба истилоҳ дасти дуо доданд. ва дар поёни барнома хабари варзишӣ дорем. ҳайати варзишии ҷопон ки охири ҳафтаи гузашта ба Тоҷикистон омад, дар толори гӯштини зӯрхона намудҳои ҳарбзании ҷопонӣ, ҷудо ва кендоро намоиш дод. дар ин чорабинӣ сафири ҷопон дар Тоҷикистон, намояндагони Кумитаи ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ, Федератсияи ҷудо, Киёкушинкай ва варзишгарони маъюб иштирок карданд. баъди суханронии ашхоси расмӣ, нахуст намоиши кендо сурат гирифт. ин нави варзиш нозикиҳои шамшерзаниро меомӯзад. Федератсияи кӯли кендои ҷопон соли 1954 таъсис ёфтааст ва дар Тоҷикистон дар ин нави варзиш ҳудуди 35 нафар тамрин мекунад. ҳамчунин варзишгарони ҷудои Кодокани ҷопон ва дастпарварони Федератсияи варзишгарони маъюби Тоҷикистон ҳам усулҳои ҷудоро намоиш доданд. ахбори бештар аз инро дар вебсайти мо бихонед ва наворҳои диданиро дар YouTube тамошо кунед. ҳамчунин мо дар Фейсбуку, Одноклассник ва Твиттер саҳифа дорем. барномаи хабарии мо дар сомонаи Азия Плюс низ пахш мешавад. бо мо бимонед.